Ассалому алайкум дӯстони азиз, шумо қарор доред дар канали Душанбе Сити. Хоб дӯстон, нашуд реклама дар номерҳои поёнбуда муроҷиат мекунем. Барои фурӯхтани хона ҳатман кӯмак мерасонем. Хоб дастгирӣ мекунем канала дӯстон, лайк монданро фаромӯш намекунем. Айни ҳол дӯстон, хонаи фурӯши мо қарор дорад дар ноҳияи Исмоили Сомонӣ, болои бозори Меҳригон. Бозори Меҳригон поёнда дӯстон, хонаи фурӯшӣ ана ҳамин аст. ҳозир поли маълумоташро медиҳем, номерои соҳиби мулка мемонем, дар номерҳош занг мезанем дӯстон, маълумоти пурраро бо соҳиби хона медиҳад. ноҳияи Исмоили Сомонӣ, болои бозори Меҳригон, ягон 5 минута роҳ пиёда аст дӯстон то бозори Меҳригона. 3 роҳ дорад, ба мошин, пиёдарав, ҳар гуна роҳ 3 роҳ аст дӯстон. Замин 9 сотиқ дӯстон, заминаш аз ана ҳамин ҷо сар мешавад. ҳамин ҷои оғил аст дӯстон. ин аз ана ҳамин замини фурӯшӣ аст. тарафи забору қатӣ. якчанд намуд дарахтои мевадиҳанда мошинрав дӯстон то ана ҳамин ҷа. мақсад метавонед ки раҳи мошинрава замина рост карда раҳи мошинравам даруни ҳавлӣ медарояд дӯстон. 9 сотиқ замин, сайр роҳ дар ҷои дедонхона. бино душона аст дӯстон, дуюм мошинааш ремонт дорад, якум мошина коробкаи холӣ бигем. об свет ҳаст, доимӣ аст дӯстон, свет шаҳрӣ, об дополнительни 2 та бучкаи дига дора. бучкаҳо да метавонед пур кунед, 3 та насоси дига дора. мақсад об проблема нест. сай ростаки ози ба даруни бино медароем дӯстон. аз ин тарафам роҳ ба пушти бино як ошёнаи дига аст унҷо. баъд поён фаромада ба навор мегирем дӯстон. хоб хонао ремонт баъзеаш надоранд дӯстон. шикатури холӣ, обши квадрат 140 аст дӯстон. сари роҳ да як меҳмонхонаи калон ба ремонташ. полаш ламинат, аббой ҳамаш қоидави аст дӯстон. аз тарафи дасти чапмон як санузел мешавад дӯстон. хоб нигоҳ кунед дӯстон, дар дуюм ошона гуфтем 4 дар хона аст. ана дутоаш мақсад инҷо девол надорад дӯстон. 2 то хонае ки мақсад тайёр светош ҳамаш гузарондагианд. ҳаминҷо мақсад деволаш мекунед тамом дарш қатӣ. 2 хонааш ана ҳамин аст дӯстон. 2 хонаи калон. инҷо як хонаи чорунгӣ. инаш хона аст дӯстон, инаш кухни мешавад. кухни даруни хонагӣ ва кухни беруна ҳам дорад, летни. инҷа кухни мешавад дӯстон. хонае ки мебинем ана ҳамин аст. чор дар хона ва як кухни гуфтем. хоб дӯстон, ростаки меравем. ин тарафда як дошонаи дига, болош ҷои барои ҳезумонӣ. якум дар як летни кухни. инҷо дӯстон як ҷои ранги подвал бигем, ягон чизи чора мондан.
ду дари дига мешавад дӯстон. Аз ин тараф ҳоҷатхона ва ҷои анҷомхона ва заборе ки мебинем дӯстон ана мехел то тарафи поён анамун арчае ки мебинем ба анамин арча забор аст. мақсад гирди хона сим кашидаган. раҳ аз ин тараф ҳам дорад дӯстон, ба тарафи пеши бино ана бучкаи дигараш. ростаки дӯстон дар мешавад. инҷо ҷои балкон арматурааш баромадаган, мақсад балкони калон мешавад. хоб ҳозир ба якум ошона мефароем. коробкаи холӣ аст. расшоти се дар хонаро гирифтагианд дӯстон. ана як хона, ду хона, се хона. тирезаҳояш тарафи шаҳр мешавад дӯстон. тарафи берун забор ба он тараф аст. бисёр дарахтои мевадиҳанда бисёр аст. хонао ба кирпичи пухта пеноблок бардошта шудааст. хоб дӯстон, ҳамаи маълумотша додем. ҳозир номерҳои соҳибмулка мемонем. нафароне ки чизе нафаҳмидан, дар номерҳои соҳибмулк ватсап аст дӯстон. ватсапаш да менависен, занг мезанен, маълумоти пурраро аз он соҳибмулк мегирен дӯстон. як бор дигар такрор мекунем, хонаи фурӯшӣ қарор дорад дар ноҳияи исмоили сомонӣ, болои бозори меҳргон. ана ин поёнтарак аз гуфтем 5 минута роҳ пиёда то даруни хона 3 роҳ дорад дӯстон. хоб 9 сотиқ замин, 4 дар хона, айни ҳол дар дуюм ошонае ки мебинем, 3 дар хона дига, анҷа коробкаи холӣ аст. 4 дар хона 140 квадрат, ана ҳамин хоное ки биное ки сохтагианд дӯстон, беғаз аз пушту аз ин. хоб нархи ин хона дӯстон $83,000 амрикоӣ. хариду фурӯш ба асъори миллӣ ба роҳ монда мешавад. муомила дорад дӯстон. номерҳо барои тамос +34 660 26 50 70. ин номерҳо дӯстон номерҳои тоҷикистон нест. ин номерҳо дар ватсап менависен, муроҷиат мекунед, занг мезанед. мақсад ҳатман кӯмак мерасонанд барои маълумоти пурра. хоб дар номерҳои поёнбудаи мо барои реклама муроҷиат кунед, ҳатман кӯмак мерасонем. нашод реклама лайк монданро каналро дастгирӣ кунед дӯстон. хоб раҳмати калон барои диққат.